Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Модар ва боз ҳам модар ягона касе аст, ки дар тарбияи фарзанд муҳимтарин нақшро анҷом медиҳад. Суол инҷост, ки чаро қаблан модарон фарзандонеро тарбия мекарданд, ки ҷомеаро мутаҳаввил мекарданд ва мояи фахри таърихи башарият мешуданд? Онҳо ба мисли занони имрӯза донишгоҳу мактабҳои олӣ намехонданд, вале фарзандонеро тарбия карданд, ки номи онҳо дар таърих сабт шудааст. Вале занони имрӯз бо ду диплом ҳам наметавонанд як фарзандро ба ҷомеа тақдим кунанд, ки мояи фахри ислому муслимин ва мояи фахри таърихи башарият шавад. Чунки шарму ҳаё, иффату покдоманӣ, ихлосу тақво дар занони имрӯз хеле кам дида мешавад ва ҳатто дар баъзеҳо аслан дида намешавад. Хоҳарони азиз, бубинед, ки модари фақеҳ ва донишманди бузурги ислом, Аллома Абулҳасан Алӣ Надавӣ раҳматуллоҳ алайҳ, барои дурахшон шудани ояндаи фарзанди худ чӣ кор мекард. Аллома Абулҳасан Алӣ Надавӣ раҳматуллоҳ алайҳ ёде аз модараш чунин мефармояд: «Бо вуҷуде ки шафқату меҳрварзии модарам дар хонавода зарбулмасал шуда буд, ки бениҳоят маро меҳрубонӣ мекард ва маро дӯст медошт ва пас аз вафоти падар ба таври табиӣ нозамро беш аз ҳар касе мебардошт, аммо дар ду чиз бисёр бар ман сахтгир буд. Якум, дар бораи намоз хеле сахтгир буд, чунон ки агар пеш аз намози хуфтан мехобидам, ҳатман маро барои намоз бедор мекард. Ҳамчунин барои намози субҳ бедорам мекард ва равонаи масҷидам мекард ва сипас барои тиловати Қуръони Маҷид маро менишонд. Дуввум, агар бо бачаи хидматгор ё ниёзманду фақире бадрафторӣ мекардам ё бо кибру ғурур пеш меомадам, маро водор ба узрхоҳӣ мекард, ки то агар бахшиш намепурсидам, раҳоям намекард. Ин шеваи тарбиятии модар барои ояндаам таъсири босазое гузошт, ки аз зулму ситам ва кибру худписандӣ гурезон будам ва дилозориву таҳқири дигаронро гуноҳи кабира медонистам ва бароям эътироф кардан ба хатову иштибоҳи худ осон шуда буд. Дар баробари ин сахтгириҳо ҳамеша бароям дуо мекард. Барои дурахшон шудани ояндаам чунон дуо мекард, ки занони хонавода ҳатто мегуфтанд, ки магар мехоҳӣ Алӣ паёмбар шавад? Модарам дар ҷавоб мефармуд: медонам, ки дари нубувват баста шуда ва паёмбари дигар намеояд, вале ман умедворам, ки Худованд кори паёмбаронро аз ӯ бигирад. Аллоҳу акбар! Яъне аз ҷумлаи уламо ва ворисони паёмбарон шавад ва кори паёмбаронро анҷом диҳад. Модарам баъзе вақт чунон бо гирья дуо мекард, ки ҳатто рӯсарияш тар мешуд. Бале, воқеан шарму ҳаё, иффату ихлос ва дуову заҳматҳои ин модари бузургвор фарзандаш Абулҳасан Алӣ Надавӣ раҳматуллоҳ алайҳро ба қуллаҳои баланди илму дониш расонд, ки номи ӯ дар таърихи башарият ҳамчун як фақеҳу донишманд ва мутафаккири бузурги ислом сабт гардид. Хоҳарони азиз, дар тарбияи фарзандонатон аз ин гуна занон ибрат бигиред. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.